матбуоти Русия хабари буздошт як шаҳрванди 24-солаи Тоҷикистонро нашр кард, ки дар таҷовуз ба номуси ду писари дугонӣ ки 5 сола гумонбар мешавад. Буздошти ин марди тоҷик ки исмаш нашр намешавад бар асоси шикояти расмии модари 36-солаи писарбачаҳо сокини деҳаи Притыковкаи ноҳияи Ганчинскии вилояти Ленингради Русия сурат гирифт. Ин зан дар шикояташ ба полис гуфтааст, ки дугоникҳои ӯ рӯзи 10 ноябр аз ҷониби марди тоҷик таҷовуз шуданд. Аз рӯи ин қазия бар асоси моддаи 132 қисми б кодекси ҷиноии Русия парванда боз шуда худи гумонбар боздошт шудааст. Феълан ҷузъиёти дигари ин қазия ва мавқеи худи боздоштшуда ба ин ҳодиса мушаххас нест. Матбуот намегӯяд, ки то куҷо марди гумонбар иттиҳомоти полисро эътироф кардааст ё не. Давлаталӣ Назризода, консули генералии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург, рӯзи 14 ноябр ба радиозодӣ гуфт, ки дар бораи ин ҳодиса ба намояндагии дипломатии кишвар иттилоъ ирсол шудааст. Ӯ гуфт, ки феълан ҷузъиёти бештар маълум нест, вале парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтиши қазия шурӯъ гардидааст. Назризода гуфт, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҳолати зарурӣ метавонанд барои дастрасӣ ба вакили дифоъ ба ин сохтори дипломатӣ муроҷиат кунанд, вале феълан чунин дархосте ба онҳо нарасидааст.